کسی که میگه 27 ساله خدمت آزاده روی همو آدم سیاهه. دانشگاه تا بود که اول معلومات تا بگی در دست ما کامنتر شکار یا پادپیس شکار در نظر ندارم. اون کسایی که نه ویدیو کرده سن با دیگه بلاگرها را میگن و یا بس سعودن در همین گوگل بزنین لوبای قانون میبروید. ما هر یک سخن گپ میزنم از نظر کودکس گپ میزنم از نظر ماده های. از شرکت شفا روغن تازه سیاه دانه را میتوانید دسترس کنید. اگر که شما از درد سر اذیت میکشید یا نفس تنگی و درد دل دارید و یا بیماری پروستات دارید پس به این شرکت مراجعت کنید. داروها برای حفظ کردن ریش و موی سر همه داروها با صفتی بلند میباشند. حتما از نام کانال یوریستی جی مراجعت کنید. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷей. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо чандин ахборотҳои нава мерасонем ҳозир ва дар давоми видеомон комментарияҳоро мехонему ба саволо ҷавоб мегардонем. То охири видео бо диққат тамошо кунед. Аввалин ахбороти мо оиди барканории 396 мақомдор дар ҷумҳурии Тоҷикистон сабаб. Дар соли 2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар пайи содир намудани ҷинояти вобаста ба фасод 396 мақомдор аз вазифаҳои худ маҳрум карда шуданд. Саид Султонзода, раиси оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон гуфт, соли гузашта дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2088 ҷинояти коррупсионӣ содир карда шудааст. Аз ин шумор 885 маврид аз онҳо ба гурӯҳи ҷиноятҳои махсусан вазнин ворид карда шуданд. Зарари молӣ аз чунин амалҳо беш аз 353 миллион сомониро ташкил додааст, вале то ҳол 324 миллион сомонӣ, яъне ки 92% зарар барқарор карда шудааст. аз ҳамин хотир чандин мақомдорон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз вазифаҳои худ барканор карда шуданд. аз ин миқдори 110 миллион сомонӣ ба бюҷети давлатӣ ва 214 миллион сомонӣ ба муассисаҳои ташкилотҳо баргардонида шудааст. дар ин давра аз ҷониби кормандони ин идора дар вазоратхонаҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ 1088 санҷиш гузаронида шуд. ибад як ахбороти мо ва боз дигар ахборота ба маълумоти шумо мерасонем. ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метавонам, тамошобинони азиз, касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки регистратсияшон дар база дании Россия оё ҳаст ё ки не, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай муроҷиат кунед, проверка мекунад ки регистратсияи шумо фалшивия ё ки оригинал, ё ки дар ҳамун рақамҳо метавонед муроҷиат кунед, проверка мекунад ки въезди шумо ба Федератсияи Россия кушодаҳай ё ки маҳкам. дигар ахбороти мо оиди симкортҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон. вазири умурии дохилии Тоҷикистон дар мавриди эҳтимоли тамдиди муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳо дар кишвар изҳори назар кард. Рамазон Раҳимзода, вазири умурии дохилии Тоҷикистон аз шаҳрвандон хост ҳарчи зудтар симкартаҳояшонро бо шиносномаҳои ҷадид ба қайд гиранд. аз Раҳимзода зимни нишасти матбуотӣ суол шуд ки дар ҳоле то анҷоми муҳлати додашуда 2 ҳафтаи дигар мондааст, ҳанӯз миллионҳо симкартаҳо аз қайд гузаронида нашудааст. оё муҳлат тамдид мешавад ё ки не? вазир дар посух гуфт, барои сабти симкартаҳо 3 бор муҳлат доданд. охирон маротиба арзу шикояти мардумро ба назар гирифта соли 2020 муҳлати сабти симкортҳо то 15 феврали соли 2022 тамдид шуд. муҳлати кӯтоҳ мондааст, бояд шаҳрвандон шиносномаи нав гиранду симкортҳоро сабт намоянд, афзудааст вазир Раҳим Рамазон. ва гуфта мешавад бародарони азиз ки дар чандин солҳои охир буд ки муҳлат додагӣ буданд барои иваз кардани паспортҳои тоҷикӣ ва гуфтанд ки дар ҳоле ки паспортҳои тоҷикиро иваз мекунед, симкартаҳотонро аз нав ба қайд бигиред. ва соли гузашта буд ки аз тарафи шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон норозигӣ баён шид дар ҳамин маврид ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин муҳлата тамдид кардан, яъне дароз кардан, муҳлат додан ва гуфтанд аз соли гузашта ки то 15 феврали соли 2022 барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон муҳлат дода мешавад ки шиносномаи худша иваз кунад ва симкарташа аз сари нав ба қайд бигирад. ва инчунин вазир равшанӣ наандохт ки оё муҳлат тамдид мешавад ва ё хизматрасонии симкартаҳо
қатъ мегардад. Маврид ба зикр аст ки шаҳрвандони Тоҷикистон то 15 феврали соли равон муҳлат доранд ки симкортҳои худро бо шиносномаҳои намунаи соли 2014 ба қайд гиранд. Атоев, муовини раиси хадамоти алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ахиран гуфт зиёда аз 8 миллион симкор дар дасти истифодабарандагон аст ки ҳудуди 5 миллион ададаш фаъол мебошанд. Ӯ таъкид намуд, ҳанӯз дар кишвар 2.4 миллион симкарт бо шиносномаи намунаи соли 1996 дар қайд аст ки аз ин 2 миллионаш фаъол мебошанд. Яъне ки бародарони азиз, маълум нестай ки ана ҳамин муҳлате ки то 15 феврал додагиянд дароз карда мешавад ё ки симкартаҳо қатъ карда мешаванд. Дар ин бора ягон равшанӣ андохтагӣ нестанд, вале муҳлате ки ҳаст то 15 феврал, касе ки симкарташ айнав ба қайд гирифтагӣ нест, бирен аз сари нав ба ширкатҳои мобилии ихтон муроҷиат кунен ва симкартаҳотон аз сари нав метавонен ки ба қайд бигирен. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Асомиддин Холов нависад: ассалому алайкум бародари азиз, илтимос ба саволи ма ҷавоб бигардон. Агар дар ҳоле ки мард зан мегирад ва зани ӯ нодухтар мебирояд, дар ҳамин маврид қонунгузорӣ ба тарафи ки мешава илтимос, чунки айни ҳол ҳамин гуна фасодӣ бисёр шидай. Камтар равшанӣ андоз ба ҳамин мавзӯъ. Чанд бораи саволот метавонам ҷавоб наметӣ, илтимос. Бародари азиз, як саволи бениҳоят хуб додай, яъне ки арӯси нодухтар дар назар дора. Шахсиятҳое ки агар оила барпо мекунанд ва ба ҳамин гуна проблемаҳо дучор мешаванд, мисол агар дар байншон баҳсҳо ба вуҷуд ки омад, бисёри нафарот дар ин маврид савол метиҳанд ки оё арӯс нодухтар боша, мард ҳақ дора ки расходи кадагиша талаб кунад. Бародари азиз, дар ягон кодекс ва дар ягон модда оиди имина ҳамин чиз ягон чи гуфта шидагӣ нестай. Ин чиз баҳси судӣ мебошад. Яъне ки ин хеле чизора суд ҳал мекунад, баҳсҳои судӣ ки ҳастанд, мераванд муроҷиат мекунад. Мард ба суд муроҷиат мекунад ки мисол ман ҳамин қадар миқдори пул расход кардам ва оилаи ҳамин духтар ё ки ҳамин духтар мара фиреб кардану ҳамин гуна духтара ман ба занӣ гирифтам ва ман розӣ нестам, мехоҳам ҷудо бошам ва зарари мара барқарор кунанд. Дар инҷа бо тариқи созиш ёфтани ҳарду тараф суд метавонад ки ҳалнома бубарора ва зарари бача барқарор карда шавад. Лекин официально қонунӣ бугӯи моддае ҳаст ки зарара барқарор кунад, ин хеле модда нест бародари азиз. Танҳо бо тариқи созиш ва бо тариқи ҳалномаи суд тарафдории яке аз тарафҳо мешава бародар. Сулейман нависонда: салом бародар, меги душанбе Москва аз 4600 то 6000 сомон мебошад. Чихел ака гуфта биданд ки туда обратно аз $500 зиёд набояд шавад. Иҷа 6000 сомон аз як тараф, худаш аз $500 ам зиёд мешавад. Ҳеч чиша нафаҳмидем. Фаҳмонед амира бародар, илтимос. Бародари азиз, и $500 гуфтагии тақрибан 1 сол пеш буд қариб ки ира гуфта буданд директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, вале баъди ӯ чандин борҳо нархҳо тағйир ёфтанд ва боз вақте ки қимат шидан инами ҳозир то 6000 сомон ай билет, вақте ки қимат шидагия директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардум гуфт мо бо намояндаҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ мулоқот мегзаронем то ки нархи билета арзон кунанд. Шоҳ Саидов нависонда: ассалому алайкум, ба паспорти СССР гражданство додестаи меган ҳами роста ё не? Савола ҷавоб диҳед. Аз аввал раҳмат. Бародари азиз, ҳамин савола бисёри нафарот додагиянд ва ман мехоҳам ки дар ҳамин мавзӯъ як видеои алоҳида кунам то ки ҳама бифаҳма. Бале бародари азиз, ин гапи ту 100% ростай ва насиб ман рӯзои наздик як видеои алоҳида мекунам, ҳамаша мефаҳмонам. Бо интизор бошед. Бобои хулиган нависонда: 100 барави хор нашави, барака дар касбу кори мо шумо, омин. Ҳазор омади калон бобои хулиган. подписчик ҳастай ки фаъолай дар канали ма, подписчик ҳастай ки ана ҳамин як гапа дар ҳама видеоҳои ман менависона. ҳазор омад, зиндаву сарбаланд бошӣ, худованд шуморам нигаҳбон боша бародари азиз. Бобохонов нависондай: нархи билета бин 6000 сомон арзон будай бо
сабр нависонда. Ассалому алайкум акай Сорбон, илтимос ҷавоб дед. Ман 7 моҳ шида дар Россияям. Як бор регистратсия кардам, тамом. Айса регистратсия кунам, патент супору мешава ё ки не, илтимос ҷавоб дед. Агар ки 7 моҳ ба регистратсия мегашти ва бе патент мебуди ва баъд мерафти патент кунӣ, меши ҷаримат мекардан, патентет мекардан. Вале ту қариб 4 моҳи дига бе регистратсия гаштагӣ, бо патент ҳам надори болои и имкон ҳаст ки тра аз Федератсияи Россия видвареният кунанд ё ки депортат кунанд. Шоймардонов Меҳроб нависонда. Салом акаи Сорбон, як саволтиам ҷавоб те ака. Касе 3-4 сол шида боша меган патент кардан намеша. Ҳамин рост боша, ҷавоб медуден. Чира 3-4 сол шида боша бародар? Рости гап нафаҳмидам саволта ки чира да назар дорӣ. Самариддин нависонда. Ака ма документ надорам. За пред билет бигирам, депорт мекарда бошанд. Мақсад документ надорӣ, як гапай бародар. Вақте ки мигратсиони картаи работа мегирӣ ва ту ба Тоҷикистон омаданӣ мешавӣ. Дар аэропорт, дар ҷое ки проверкат мекунанд, таможни мегзарӣ Ай Россия, мигратсиони картаи тра мепирсанд. Барое ки ай дастат мегиранд ку мигратсиони картара. Вақте ки мигратсиони картата мепирсанд, мебинанд ки дар уҷа работа нависондагӣ ва меган патентам бите, патента нишон бите. Агар 1 моҳу 1.5 моҳ боша, ягон мушкилӣ, ягон проблема намешава. Депорт намекунанд. Не ки 1 сол бе патент ба мигратсиони картаи работа ту гаштагӣ бошӣ, вақте ки ай ту мепирсанд, патент ҳам нишон бите, дар мигратсиони картаи ту работа нависогӣ ва ту 1 сол шидагӣ ки дар дохили қаламрави Федератсияи Россия. Ва дар ин ҳолат вақте ки ту гуфтӣ ман патент надорам, аммо печат мезана дар паспортат, ҷавобот метия, дар ҳамин ҳолат метавона ки тура депорт куна, хапдам ва ту худат дарак намеёвӣ. Ба ҳамин хотир дар ҳамин ҷиҳатҳо ҳушёр бошен ва зирак бошен ки ба ҳамин роҳ метавонанд ки шуморо депорт кунанд ва худтон дарак ҳам намеёвен. Сафаров нависонда. Беҳтарин хабарҳо бародаро, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, наморникотона ҳамавақт банден. Бале бародари азиз, касое ки дар Россия қарор дорен, дар Москва қарор дорен, ҳамин коро уқа корои наметова дар назартон, не ки барои ҳамин коро метавонанд штрафтон кунанд, метавонанд бигиранд депортон кунанд. Ба ҳам хотир дар ин метро ки дро омаден эҳтиёт кунен. Маскаҳотона бидозем, баъд бигардем бародари азиз. Фирдавс Давлатов нависонда. Салом бародар, дар видеои ояндат мегуфтӣ одамои патент доранд ва официально кор намекунанд. Метавонанд проделит кунанд патентшона. Бале бародари азиз. бениҳоят кори хуб мекунӣ худат, агар ки ҳам хеле кунӣ, вақте ки официални корам накунӣ, ягон ҷо корам накунӣ, агар ки мигратсиони картаи ту работа навистагӣ боша, ҳатмие ки ту патент дошта бошӣ. И хеле гап нестае ки мигратсиони картат работа навистагӣ боша ва ту бугӯӣ ки ман кор намекунам, патент намегирам. Работа нависонӣ бояд патент бигирӣ. Вақте ки бучидестай, бояд проделитш кунӣ. Аббос нависонда. Салом алейкум ака, сози ҳами квота чанд пулай? Квота рости гап намедонам чанд пулай, вале як 10 рӯз пеш як қарори нав баромад ки Федератсияи Россия квотара барои донишҷӯёе ки мехоҳанд таҳсили худшона дар яке аз донишгоҳҳои Россия идома диҳанд зиёд кардагиай шумораи квотара. Вале суммаш ман намедонам чӣ хелияй ё ки товри карданаш чӣ хелияй. Усмон Воҳидзода нависонда. Салом алейкум акаи Сорбон. Ака дар автобус карта назадем. 4 бор штраф кардан супоридемш. 2 бори дигар штраф барои светофорои сурх гузаштан 250 рубли. Документом созай. Ака далнеш ягон гап мешава. Агар ки ҳама штрафота супоридагӣ бошӣ ва ҳози ҳамуҷа бошӣ ва документот 100% боша, мумкин ки ҳеҷ гап нашава. Дар ҳоле ки зиёдаи 2 административни правонарушение мекунӣ ва ту штрафота намеспорӣ, дар ин ҳолат автоматически ту худа дар рӯйхати шахсиятҳои дохилӣ мешавӣ ки бояд депорт шавӣ. Алиҷон Маҳмадалиев нависонда. Салом акаи Сорбон, мара ба ҳалномаи суд депорт карда буданд. Не ки амнистия шид, мара виезма кушода шид. Омадам Россия озӣ кор кардистам, патент кардам. Беҳтарин бародари азиз, касое ки виездошон кушода шидагӣ муборак боша ва касое ки кушода шидагӣ нест, ноумед нашен. Амнистияе ки шид то ҳол идома дора, мумкин дар рӯзҳои наздик, дар ҳафтаҳои наздик виезди шумо кушода шава. Ба ҳамин хотир метавонед ки проверка кардан гирен. Мисол касе ки мехоҳад проверка куна виездиш кушода шид ё ки не, рақамҳои экран дар WhatsApp нависе, виезди шуморо проверка мекунам. Бердиев нависонда. Салом акаи Сорбон, ман дар автобус тройка назадам. Қапиданаш мара бо бемаска будем, барои тройка назадан 1000 рубл, барои бемаска 5000 рубл штраф кардан. Наспорум чӣ мешава? Илтимос саволи мада ҷавоб те брат. Агар ки дига дар ҳаётат Россия рафтанӣ набошӣ, наспориш бародар. Чунки наспориш агар вақте ки Тоҷикистон омадӣ депортат мекунанд бародари азиз, дигар рафта наметонӣ. Ба ҳамин хотир касеро ки штраф мекунанд 1000 рубл, 2000 рубл ё 500 рубл аҳамият натиҳанд, штрафотонро биспорен қонунӣ.
чунки дар номи шумо дар база сахранид мешавад. вақте ки як сотрудник полиция шуморо меқапа ва штрафтон мекуна, аллакай дар база дани МВД ба номи ҳамун шахсият ҷарима ҳаст, уро бояд биспорӣ. беаҳамиятӣ накунен ки видварени мешен ё депорт мешен. зиёдаи дитаам хеле карден. агар Равшан Амонов нависонда: салом ака, бояд ба наздикӣ туйём бошад, не ки иҷозат надодаистанд. меган қонуни нав биромадагиай, то хизмат накунӣ иҷозат наметан занг гирӣ. ин қонуна кӣ бировардай бародари азиз? ҳайрон мешам, барое ки чандин бора дар видеоҳо ман оидаи масъалаҳо гап мезанам ва бисёри нафарат хато мефаҳмед, бисёри нафарат боз менависӣ ки ҳамихелияйта чӣ ба дурӯғ мегӯӣ, ё бисёри нафарат як каси дигара ман тамошо кардам дар бораи синни соли аблава даъват ба хизмат гап мезанам. мега ки бисёри ҳуқуқшиносое ки дар ютуб гап мезананд ва ё бесаводанд, мақсад ва ё қонуна нағз намедонанд. ман баъзеи ҳамун ҳуқуқшиносоро хачона гуфтаниям ки касое ки ҳамин корҳо дар сари кор доранд, дар ютуб кор мекунанд. мисол касое ки нав канал кушодагиянд, донишгоҳта буд ки аввал маълумотта биги дар дастат, қонуна хушрӯ бихон, тафсирша хушрӯ бихон, бау гапа бугӯ. ҳамун касе ки ҳамин гапа мега рӯша сиёҳ кардагиай. касе ки мега 27 солаи хизмат озодае, рӯи ҳамун одам сиёҳае. 27 солара ба хизмат мебаранд. барои чӣ? қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ дар як пункти худаш, дар як моддаи худаш овардагие ки шаҳрванд вақте ки синни солаш ба 18 расид, ба хизмат даъват карда шавад то синни 27 солагӣ. агар ки 27 солара ба хизмат намебурданд, дар уҷа менависонданд ки шаҳрванд аз синни 18 солагӣ то 26 солагира ба хизмат даъват карда шавад. лекин дар ҳамун модда омадагие ки шаҳрванд ай 18 то 27 сола ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карда шавад. ба ҳамин хотир ҳамун касое ки нав видео кардастен бо дига блогерора мегӯянд ва ё бесаводанд, шумо худтон аввал маълумотона дар дастон бигирен, 5 сол бихонед донишгоҳ, бирен практика кунен, кор кунен, баъд гап занен ба забони дароз. барои чӣ ман гапҳоро гуфтаистам? ман комментаршикора ё подписчикора дар назар надорам. баъзе аз одамҳое ки видео мекунанд оиди қонун гап мезананд. ба ин қадаре ки ман қонунора, ба ин қадаре ки ман видеоҳоро ба тарзи кӯчагӣ гап мезанам, ин маънои уро надорад ки мисол чӣ хеле фора барномаҳои ма рафтан мегирам. ман ҳар як сухане гап мезанам, ай назари кодекс гап мезанам, ай назари моддаҳои кодекс гап мезанам, ай назари қонун гап мезанам. ҳамира кӯчагӣ карда ба шумо мефаҳмонам, кӯчагӣ карда ба аудиторияи худам мефаҳмонам ки осон бифаҳманд. ин ягон маънои дигар надорад. чӣ хеле ки ту айни ҳол якум курси, дуюм курси ё сеюм курси донишгоҳ хондастай, ман донишгоҳи хондагитра 4 сол пеш буд кардам. 4 сол пеш буд кардам, маълумоти олӣ ман гирифтагиям ва практикарам кардагиям, кору фаъолиятам кардагиям. ба ҳамин хотир бародарои азиз, модаро, хоҳаро, апаҳо, ба ҳар хел фирефтаҳо дучор нашен. қонуна худтонам метавонед ки бидурӯед бихонед. дар ҳамин Google бизанен, любой қонун мебирояд. просто ки фаҳмидани ҳамун чиз камтар қинай барои баъзеҳо душворӣ мекунад. ба ҳамин хотир ман ба тарзи кӯчагӣ содда кардан мефаҳмонам ба ҳамаи шумо ки шумо осон бифаҳмед. узри зиёд ки дар охири мавзӯъ ин суханҳоро қуш кардам, барое ки чандин видеоҳоро ман дидам, чандин видеоҳоро суханои дурӯғ меган. охи ба ҳамин хотир ман хостам ки бифаҳмонам касе ки дар соҳаи ҳуқуқ, дар соҳаи қонун видео карданияй, як бор тафсирша бихонед, просто моддара мехонӣ, мебирои видео мекунӣ, тафсири уро бихон, ба бирода пеши камера гап зан. бародари азиз, касе ки набошӣ мисол дар ҳамин мавзӯи қонун видео мекунед, ман ҳамаро дар назар дорам, чунки қонунгузорӣ бисёр чизҳои нозукӣ дорад, бисёр чизҳои мушкилӣ дорад, бисёр чизҳои осонӣ дорад. ҳар як таира дуруст ва правилна ба мардум фаҳмондан дар корад. ай пеши худтон ҳарчи гап назанед, ай пеши худтон ҳарчи сафсата наген, то ки мардум ба ҳамун сухан бовар мекунад. видео кардан бигирен. мақсад ман ба ягон тайти бахилӣ надорам, чунки дар ютуби тоҷико аввалин шахсе ки ҳамин соҳаи қонуна, соҳаи юридическира пеш бурд, худтон медонед ки ман ҳамин канала ҳуй кардагиам. вақте ки ман гап мезадам дар бораи қонун, вақте ки ман канал доштам, ягон кас гап намезад дар ин маврид. контенти ман ягона контенти буд ки якта буд ва айни ҳол бисёр шидагиай хеле блогерое ки мисол дар бораи қонун гап мезананд,
ҳаматона худованд қувват бита, ҳамата худованд барор бита. Бо айма ягон кӯмак ба шуморо боша, муроҷиат кунед, ман дастгиритон мекунам. Мисол рекламатон дар кора ё каналтона продвигат кардан дар кора, ман дастгиритон мекунам. Чунки шумо ҳамкасби мен дар як сфера, мо дар як мавзӯъ суҳбат мекунем, не ки суҳбат ки карде дуруст суҳбат кунед. барномаро ба анҷом мерасонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.